Салом дӯстони азиз, барои шумо пешниҳод менамоям як намуд салати бениҳоят зеборо. Барои ин салат дар кор аст 2 картошка, 4 дона тухм, 2 лаблабуни сирх, 2 сабзӣ. Ҳамаи инро мо пешакӣ меҷӯшонем, аз тиёрка мегузаронем ва моҳӣ тайёр шуда 2 тои дига пиёзро майда реза мекунем ва ҳатман барои мо дар кор аст майонез.